ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман пешкашатон мегардонем. дар студия ҳамрази абдулмаҷид ва санавбар абдулҳамидова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. тадбирҳои саривақтии тоҷикистон ба хотири бартараф кардани мушкилии вобаста ба обу иқлим дар ҷаҳон. пешгирии ҷавонон аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ. тавсеяи коршиносон дар ин самт. вусъати корҳои созандагӣ дар шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. дар шаҳру ноҳияи вилояти Суғ тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ ҷараён дорад. анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ дар самти истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар вилояти Хатлон. омодагии дӯстдорони таъриху фарҳанги гузашта ба озмуни тоҷикон оинаи таърихи миллат. афзоиши аҳолии ҷаҳон дар бештар шудани омилҳои таъсиргузори инсонӣ ба табиат ва дигаргунии иқлим таъсири амиқ мерасонад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ояндабинии дақиқ дар паём ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд ки бояд роҳандозии барномаву лоиҳаҳои мақсадноки рушд дар самти таҳкими иқтисоди сабз аз ҷумла энергияи сабз ҷорӣ карда шавад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. ҳадафҳои мукаммали рушд имрӯз ба стратегия ва консепсияҳои амал мубаддал гардидааст ки бо дар назардошти муваффақиятҳои инсонӣ пеш гирифта мешаванд. дар ин раванд муҳимтарин мақсад амал бидуни зараррасонӣ аст. инак ҷумҳурии тоҷикистон дар навбати худ фаъолтарин давлатест ки дар раванди татбиқи ҳадафҳои рушди устувор бо амалисозии барномаҳои мукаммалу нақшавӣ модели иқтисоди сабзро бо дастовардҳо роҳандозӣ менамояд. дар ин масоил тоҷикистони мо пешсаф аст, барое ки мо захираи барқароршавандаи об дорем. тоҷикистон аллакай тамоми ҷаҳон эътирофаш кард, яъне ки истеҳсоли нерӯи барқи аз нигоҳи экологӣ тоза ва аз нерӯи барқароршаванда тавлидшаванда ва имрӯз эҳтироми бузургам дорад. албатта ин ба кӯшишҳои пайвастаи пешвои миллат дар минбарҳои байналмилалӣ албатта дорад ва яъне ки тавонистанд ки ин муаррифӣ кунанд. иқтисоди сабз истифодаи оқилонаи сарватҳои табииро дар назар дошта тибқи меъёр ва қонуният иқтисоди сабз бо дар назардошти манфиатҳои ҳаёти башарӣ бо зарфияти хос татбиқ мегардад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид доштанд ки бояд таваҷҷӯҳи асосӣ ба рушди босуботи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба он, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти содирот, ташаккули иқтисоди сабз, сурат бахшидан ба раванди рақамикунонии бахшҳои иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ равона карда шавад. тибқи пешгӯиҳо то 10 соли оянда дар ҷаҳон ҳамаи ширкатҳои бузург хатари тағйирёбии иқлимро ба назар гирифта татбиқи иқтисоди сабзро дар мадди аввал хоҳанд гузошт. давлатҳои мутамаддин дарк карданд ки имрӯз рӯй овардан дар кор ба нерӯҳои энергӣ ки барқарор шаванда аст. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин ҷанбаи муҳимро ояндабинӣ намуда дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид доштанд ки дар шароити таҳаввулоти босурату пешгӯинашавандаи иқтисоди ҷаҳонӣ рақобатҳои шадид барои дастрасӣ ба захираҳо ва паёмадҳои тағйирёбии иқлим бояд дар кишвар тамоми воситаҳои муосири фаъолгардонии сармоягузорӣ ба таври васеъ истифода бурда шаванд. аз ин лиҳоз механизми маблағгузории фондҳои махсус дар самти татбиқи лоиҳаҳои сабз, хусусан барои роҳандозии барномаву нақшаҳои мақсадноки рушди иқтисоди сабз аз ҷумла энергияи сабз имконоти фароғ бояд истифода шавад. мувофиқи маълумот иқтисоди ҷаҳонӣ ҳар рӯз аз ифлосшавии ҳаво бо сабаби истифодаи сӯзишворӣ $8 миллиард зарар мебинад. бо мақсади кам кардани ихроҷи газҳои парникии нақлиёт дар бисёр кишварҳо рӯ ба нақлиёти барқӣ оварда истодаанд. аммо нерӯи барқ дар аксари ин мамлакатҳо дар нерӯгоҳҳои ҳароратӣ истеҳсол мешавад ки он ҳам ба сӯзишворӣ ниёз дорад. дар кишвари мо 98% нерӯи барқ
барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол шуда аз лиҳози экологӣ тоза мебошад. Президенти мамлакат дар паём ба масъалаи мазкур низ таваҷҷӯҳ намуда иброз доштанд ки Тоҷикистон яке аз давлатҳои дорои захираҳои бузурги истеҳсоли нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза мебошад. ҳоло 98% барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол мешавад ва аз рӯи ин нишондиҳанда яъне фоизи истеҳсоли энергияи сабз кишвари мо дар ҷаҳон ҷойи шашумро ишғол менамояд. аз рӯи кам будани ҳаҷми партои газҳои гулхонаӣ низ Тоҷикистон дар яке аз ҷойҳои баландтарин қарор дорад. дар сурати истифодаи нерӯи барқи тозаи дар кишвар истеҳсолшаванда дар воситаҳои нақлиёти барқӣ метавон талаботи мамлакатро аз маҳсулоти нефтӣ коҳиш дода ба ин васила ба ҳифзи муҳити зист ва беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат мусоидат намуд. сармоягузорӣ ба иқтисоди сабз дар баробари овардани манфиатҳои иқтисодӣ боиси таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар шудани саломатии одамон гашта дар маҷмӯъ ба ҳалли бисёр мушкилиҳои иҷтимоӣ мусоидат мекунад. соли 2017 ба соҳаи энергияи сабз дар ҷаҳон $280 миллиард ва ба энергияи босӯзишворӣ фаъолияткунанда $103 миллиард сармоягузорӣ шудааст. солҳои минбаъда низ ин нишондиҳанда ба манфиати энергияи сабз дар ҳоли афзоиш аст. ҳар як паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барномаи мукаммали рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакатро дар бар гирифта ба беҳтар шудани некуаҳолии сокинони мамлакат нигаронида шудааст. Зафар Қаюмзода, Умед Қаюмов, Ахбор. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. дар шаҳри Хорух дар маҷмӯъ 35 коргоҳу корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ фаъолият дорад. танҳо давоми соли 2022 дар шаҳри Хорух 11 коргоҳи нави саноатӣ ба фаъолият оғоз кард ки ба ин васила 128 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 48 миллион сомониро ташкил намуд. то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмону барқарорсозии 22 корхонаи нави саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. гузориши Тоҷинисои Файзуллобек ва Муборакшои Рустам. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар шаҳри Хорух дар баробари баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ва соҳиб гардидан ба истиқлолияти энергетикӣ бунёд ёфтани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ оғоз гардид. авҷ гирифтани фаъолияти соҳибкории хурдумиёна ва сохта шудани коргоҳҳои истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкорон ба рушди соҳаи саноат дар шаҳри Хорух такони ҷиддӣ бахшид. бо дастгирии роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи эълон гардидани солҳои рушди саноат дар маркази вилоят шаҳри Хорух корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ ба фаъолият оғоз намуданд. бояд гуфт ки айни замон дар шаҳри Хорух 35 коргоҳ ва корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шуданд ки тибқи нишондод ин рақам нисбат ба соли гузашта 10 баробар зиёд арзёбӣ мегардад. дар соли 2022 форуми байналмилалии соҳибкорию сармоягузорӣ дар шаҳри Хорух баргузор гардид ки дар заминаи он 18 созишномаи ҳамкорӣ миёни мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Хорух ва шахсони воқеӣ ба имзо расонида шуд ки дар заминаи он ну лоиҳа оид ба азнавсозӣ ва бунёди корхонаҳои саноатӣ рост меояд. дар заминаи форуми соҳибкорию сармоягузорӣ созишномаи ҳамкорӣ бо маблағи 790 миллион 469 ҳазор сомонӣ ба имзо расонида шуд. бояд гуфт ки таъсиси коргоҳу корхонаҳои нав дар шаҳри Хорух ба истеҳсоли маҳсулоти воридот ивазкунанда нигаронида шуда ба таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ заминаи воқеӣ гузошта истодааст. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар заминаи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат дар шаҳри Хорух 11 коргоҳи нави саноатӣ ба фаъолият оғоз намуданд ки ба ин васила 128 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойкорӣ таъмин гардиданд ки он ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар шаҳр такони хубе бахшид. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар давраи исоботӣ 48 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҷаҳати ба кор андохтани корхонаҳои саноатӣ мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ диққати аввалиндараҷа дода дар соли сипарӣ гардида корхонаи Помирстон ки муваққатан фаъолият надошт ба фаъолият шурӯъ намуд. бояд қайд намуд ки дар заминаи 11 корхонаи саноатӣ 128 нафар кормандон бо ҷои корӣ таъмин гардиданд ки ин яке аз василаҳои
بهتر نمودن سطح و نیکوآولی ساکنان شهر خوروغ به حساب می‌آورد. باید گفت در شهر خوروغ از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد صنعت تشبس‌های زیاد روی کار آورده شده است. در دایره تجلیل سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان طبق نقشه حکومت مملکت و وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان ساختمان و برقرارسازی 22 کارخانه و کارگاه صنعتی در نقشه بوده. به ضمن این 7 کارخانه نو صنعتی ساخته به استفاده داده خواهند شد که به تامین اهالی با جایهای کاری نگرانیده شده است. در زمینه فورم بین‌المللی صاحبکاری و سرمایه‌گذاری پامیر اینوست 2022 در مرکز ولایت تأسیس 11 کارخانه صنعتی کارکرد گیاهای شفابخش، نامپزی و کارکرد مکرون، کارکرد شیر و محصولات گوشتی، قم و شغل و از نفسازی یک زمره کارگاه‌های از فعالیت بازمانده به نقشه گرفته شده است. قومت اجرایی حکومت دولتی شهر خوروغ در همکاری با وزارت صنعت و تکنولوژی نو در نقشه گرفتن که در شهر خوروغ کارخانه هایی که از فعالیت باز موندن برقرار کرده شوند و به استفاده داده شوند. جمهوری تاجیکستان صنعت‌کنانی با صورت مملکت را همچون هدف چهارم استراتژی کشور قبول نمود که آن برای تامین نمودن استواری اقتصادیات، تشکیل جایهای نوکاری، بلند برداشتن اقتدار صادراتی مملکت و رقابتناکی آن زمینه عمیق می‌گذارد. این است که در شهر خوروغ نیز صاحبکاران وطنی امروز با استفاده از امکانیت‌های موجوده که دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای آنها شرایط فراهم آورده ثمرناک استفاده نموده کوشش دارند که کارخانه‌های صنعتی را تأسیس داده در عملی نمودن یکی از هدف‌های استراتژیکی کشور صنعت‌کنانی با صورت مملکت سهم ارزنده گذارند. تاج‌نسای فیض‌الله بیگ، مبارک شاه رستم، شهر خوروغ، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تدبیرهای بنیادکاری و سازندگی با مرام ادامه دارد. در شهر و ناحیه‌های ولایت تا سال 2026 بنیاد، تعمیر و نوسازی زیاده از 12000 انشاءات به نقشه گرفته شده است. گزارش عبدالوهاب عبدالستار و دلشاد یوسفی. замони соҳибистиқлолӣ дар вилояти суғд бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати мамлакат ва иқдому ташаббусҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла илму маориф, фарҳангу тандурустӣ, саноату кишоварзӣ ва дигар самтҳои ҳаёти ҷомеа дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада ҳазорҳо иншооти нав сохта ба истифода дода шуд. бо бунёди иншооти таъиноти гуногун аз қабили роҳу пул ва нақбҳо, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, мактабу кӯдакистонҳо, майдону толорҳои варзишӣ, муассисаҳои тандурустӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, кашидани хати обу барқ ва барқарорсозии мавзеъҳои таърихӣ симои шаҳру ноҳияҳои вилоят ба таври назаррас тағйир ёфт ва сатҳи зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. соли 2022 ки дар мамлакат ба истиқболи сазовори ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон марҳилаи нави созандагию бунёдкорӣ оғоз гардид, дар шаҳру ноҳияҳои вилоят сохтумону аз нав барқароркунӣ ва таъмиру тармими 2174 иншоот ба итмом расида, ба бунёди садҳо иншооти дигар асос гузошта шуд. طبق معلومات تا سال 2026 در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت زیاده از 12000 انشاءات بنیاد، تعمیر و نوسازی کرده می شود. در اساس نقشه تحریزی شده در این دوره به رشد اینفراستراکچور شهرک و دهات دوردست ولایت توجه بیشتر ظاهر می گردد. ما شکرانه اعلام میکنیم که ما به استقلالیت دولتی رسیدیم و در سالهای استقلالیت دولتی به دستاوردهای بزرگ نائل گشتیم. شهر زیبا منظر اسفره امروزها به شرف استقلالیت آباد و زیبا گردش داده است. همه ساله انشاءات های نو، بناهای زمانوی، مکتب های نو، بنگاه های طبی بیمارخانه ها ساخته شدند و امروزها ما آمادگی به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان داریم و مردم با یک خوشنودی و خوش‌خندی برای پیشواز این جشن آمادگی دیده شدند. соли гузашта дар вилояти суғд дар самти сохтумони иншооти соҳаҳои иҷтимоию фарҳангӣ ва истеҳсолӣ дар ҳаҷми 1 миллиарду 90 миллион сомонӣ фондҳои асосӣ ба кор андохта шуд ва корҳои сохтумонию васлгарӣ ба маблағи 2 миллиарду 128,5 миллион сомонӣ иҷро гардид. дар ин муддат аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 547,5 ҳазор метри мураббаъ манзил ба истифода дода шудааст ки нисбат ба нишондиҳандаи соли 2021 ба масоҳати 97,3 ҳазор метри мураббаъ зиёд мебошад.
илова бар ин барои 4364 ҷойи нишасти хонанда дар муассисаҳои таҳсилоти миёна, 350 ҷой дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, 120 кат дар беморхона ва барои қабули 60 нафар дар як баст дар дармонгоҳҳо иқтидорҳои иловагӣ ба истифода дода шуданд. мо дар пеш як санаи бисёр муҳиме дорем ки ин таҷдиди 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вобаста ба он пешвои миллат таъкид намуданд ки ба хотири густариш бахшидани ободонӣ, созандагӣ, бунёдкорӣ, баланд бардоштани маданияти зисту зиндагии аҳолӣ, озмуни маҳаллаи беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, деҳаи беҳтарин, наҳоии беҳтарин эълон карда шавад. ва мо итминони комил дорем ки чунин ташаббусҳо имкон фароҳам меорад ки на танҳо сатҳи зиндагии мардум боло равад, балки дараҷаи маданиятнокии мардум дар ҳама замина баланд гардад. таъкид кардан ба маврид аст ки дар ин давра ҳукумати мамлакат ҳамаи саъю талоши худро ба хотири фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда барои ҳар як сокини мамлакат равона сохта, бо истифода аз тамоми захираву имконият ҷиҳати ҳалли масъалаву мушкилоти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ тадбирҳои заруриро амалӣ гардонид. имрӯзҳо мардуми вилояти Суғд дар шароити сулҳу оромӣ ба корҳои ободонию созандагӣ камари ҳиммат баста дар муттаҳидию сарҷамъии ҳифзи боэътимоди дастовардҳои то имрӯз ноилшударо таъмин менамоянд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, Ахбор. با مقصد تأمین پوره ساکنان با نیروی برق در فصل زمستان در اساس دستور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان محدودیت برق از بین برداشته شد که این باعث خوشحالی اهالی مملکت گردید. در ولایت ختلان جهت به مشکلی گذراندن موسم سردی ها کارمندان ساحه برق در شهر و ناحیه ها تدبیرهای ضروری اندیشیده شده است. گزارش همکارانمان در این خصوص آماده شده است. самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии маблағи барқи истифодашуда нишонаи фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат буда ба таъмини фаъолияти мунтазаму боэътимоди шабакаҳои интиқоли барқ ва низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. аз ин лиҳоз истифодаи мақсадноки нерӯи барқ ки имрӯз яке аз масъалаҳои муҳими стратегии давлат ба ҳисоб меравад, аз ҳар шаҳрванд муносибати ҷиддӣ ва ғамхорунаро талаб мекунад. хатлон ки аз вилоятҳои калонтарин ва сераҳолии мамлакат маҳсуб меёбад, баҳри таъмини аҳолӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ бо қувваи барқи доимӣ аз ҷониби масъулин ва кормандони шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, тамоми дастгоҳу таҷҳизоти тавлидкунанда ва таъминкунандаи нерӯи барқ аз таъмир бароварда шудааст. дар фасли тобистон мо хати барқиро таъмир намудем. то ин давра мо тибқи нақшаву чорабиниҳои тирамоҳу зимистонгузаронӣ оиқҳои хати барқиро иваз кардем. пайваста мо корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ мегузаронем. ба онҳо мефаҳмонем ки таҷҳизотҳои истифода баранд каммасраф ба монанди ҳозира ки нерӯи барқа самаранок истифода баранд. боиси зикр аст ки бо талошҳои ғамхорунаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 11 январи соли ҷорӣ маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ аз байн бардошта шуд. сокинони вилояти Хатлон бо шукргузорӣ аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш менамоянд то дар истифодаи қувваи барқ сарфакору сариштакор бошанд. бино ба андешаи мутахассисони соҳа, истифодаи таҷҳизоти камасраф сарфаи нерӯи барқро то 5 маротиба кам мекунад ва истифодаи нодурусти он метавонад боиси хисорот ба буҷаи оила ва рух додани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор гардад. маданияти истифодабарии нерӯи барқро дар ҳама ҷабҳаҳо ба хусус муштариёне ки хонаҳои истиқоматӣ ҳавлиё доранд, ба хусус онҳо ба дигар намуди сӯзишворӣ гузаштан ва сӯзишвории алтернатив ба хусус ангишт, ҳезум, газ ва тарабхонаҳое ки дар дохили корхона новои хонаҳо ҳастанд ба дигар намуди сӯзишворӣ гузаштанро тавсия медиҳем. Самандар Шоев, Искандари Саид, вилояти Хатлон, Ахбор. در شبکه‌های برق ناحیه تاجیک‌آباد در سال 2022 سیمچوب‌های چوبین و سیمچوب‌های بتونی و آهنین و زیاده از 4000 حسابکنک برق ایندوکسیونی با الکترونی عوض کرده شد. همراز عبدالمجید گزارش می‌دهد.
дар шабакаҳои тақсимоти барқи ноҳияи тоҷикобод барои дар сатҳи баланд гузарондани фасли зимистон корҳои зиёд ба анҷом расонида шудааст. Дар ноҳияи тоҷикобод зиёда аз 100 симчӯб иваз карда шуд. Дар умум дар 26 диҳаи ноҳияи тоҷикобод пояҳои корношоям иваз карда шуданд. ҷиҳати кам кардани талафоти нерӯи барқ дар маркази ноҳия корҳои таъмирии асосӣ ва аз назаргузаронии таҷҳизоти барқӣ хатҳои барқи 0.4 киловатта иваз карда шуд. ҳамчунин чашмакҳои хати ҳавоии 10 киловаттаи маркази ноҳия барқарор шуда дар 8 диҳаи дигари ноҳияи тоҷикобод трансформатори тавоноияшон кам ба трансформаторҳои тавоноияшон баланд иваз гардиданд. корҳои таъмирию барқароркунӣ дар хатҳои интиқоли барқи 10.04 киловолт анҷом дода шуда симчӯбҳои кӯҳнаи фарсуда бо симчӯбҳои нав иваз шудаанд. баробари ин оиқҳои корношоям иваз шуда равғани трансформаторҳо ба меъёри лозимӣ пурра карда шуд. дар ноҳия зиёда аз 4000 ҳисобкунаки барқӣ индуксионӣ ба электронӣ иваз карда шуд. 3900 ҳисобкунаки барқӣ аз дохили хонаҳо ба берун бароварда шуд. мувофиқи нақшачорабиниҳои шабакаҳои барқи ноҳия зиёда аз 5.5 километр ноқилҳои симчӯбҳои маркази ноҳияи тоҷикобод пурра иваз карда шуд. ҳамрази абдулмаҷид, маҳмад саиди камол, дилшоди хушвақт, мақсади мақсад, ноҳияи тоҷикобод, ахбор. бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар муассисаҳои тандурустӣ шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. чанде қабл ба марказҳои саломатии ноҳияи Ҷаббор Расулов таҷҳизоти зарурӣ ворид гардид, ки шароити хизматрасонии тиббӣ беҳтар шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Ильёс Бобоҷон. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов баҳри солимии аҳолӣ, ташхис, муоина ва бистарӣ намудани беморон як беморхонаи марказӣ ва 3 беморхонаи минтақавӣ фаъолият доранд, ки ба 145 000 аҳолӣ 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия хизмати тиббӣ мерасонанд. бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ баҳри боз ҳам беҳтар намудани шароит, таъмин бо таҷҳизоти ташхисӣ, табобатӣ, баҳри дақиқ муайян намудани беморӣ ва беморхонаҳо, марказу хонаҳои саломатии ҳудуди ноҳия таҷҳизоти зарурӣ дастрас гардид. соли 2022 сохтори госпиталии ноҳия бо 2 дастгоҳи спам, 3 дастгоҳи нави нафасдиҳии сунъӣ, лампаи квартсӣ, нақлиёти нави ёрии таъҷилӣ ва ҳамзамон доруворӣ, маводи безараргардонӣ, либоси махсус ва дигар воситаҳои зарурӣ, ташхисию табобатӣ дар маҷмӯъ ба маблағи зиёда аз 3 миллион сомонӣ таъмин карда шудааст. инчунин барои мутобиқ ба замони муосир ташкилу расонидани хизмати тиббӣ шӯъбаи эҳёи беморхонаи марказии ноҳия аз таъмир бароварда шуда бо мусоид гардидани вазъи обу ҳаво корҳои таъмиру навсозӣ дар саҳну ҳудуди беморхона идома меёбад. беморхонаи марказии ноҳияи Ҷаббор Расулов аз 16 шӯъбаи муолиҷавӣ ва 475 кати беморӣ иборат мебошад ва дар баробари фароҳам овардани шароит баҳри таъмини гармӣ аз имконияти маркази мустақили гармидиҳӣ истифода менамоянд. дар ноҳия дар баробари беморхона барои аҳолии деҳот як маркази саломатии ноҳиявӣ, 14 маркази саломатии деҳот ва 17 хонаҳои саломатӣ фаъолият доранд, ки солҳои охир марказу хонаҳои нави саломатӣ бунёду навсозӣ ва таъмир гардиданд. аз тарафи лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ 2 адад мошини ёрии таъҷилии замонавӣ, ташхиси ултрасадо, дорувориҳо ва таъсисотҳои утоқи корӣ ба монанди мизи курсӣ ва ҷивонҳои тиббӣ дастрас гардид. дар маркази саломатии ноҳия бинои маъмурият аз нав ташкил карда шуд. маркази саломатӣ дар ҷамоати деҳоти диҳмоҳ ҷойгир буд. дар асоси дархости мо аз тарафи шарикӣ рушд пурра аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. маркази саломатии Тоҷикобод ҳамчун маркази саломатии деҳоти Навбунёд аз таъмири капиталӣ бароварда шуд ва бунгоҳи саломатии Зарафшон 2, ки дар ҷамоати Сомониён деҳаи Зарафшон ҷойгир мебошад, дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. мо аз тарафи соҳибкорон ва аз тарафи шарикони рушд мо аз навсозӣ ҳамун бунгоҳи саломатӣ анҷом додем. дар 4 марказҳои саломатӣ маркази мустақили гармдиҳӣ ташкил шуда гармӣ аз ин ҳисоб таъмин мешавад. кормандони соҳаи тибби ноҳияи Ҷаббор Расулов муҳайё сохтани шароит, таъмин бо таҷҳизоту воситаҳои зарурии ташхису табобатро аз иқдомҳои амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри солимии аҳолӣ арзёбӣ карда иброз доштанд, ки таъминот имкон фароҳам овард хизматрасонии тиббӣ боз ҳам беҳтар ба роҳ монда шавад. Маҳмуд Аҳмадзода, Илёси Бобоҷон аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, ахбор.
در ناحیه نورآباد دوام 2 سال اخیر برای فعالیت با نظام مؤسسه‌های طبی با مبلغ 10 میلیون سومانی تجهیزات و دستگاه‌های طبی معاصر و نقلیات تعجیلی دسترس کرده شد. گزارش دیگولی محمود از ناحیه نورآباد. در پیام پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید گردیده است که برای باز هم بهتر نمودن سطح و صفت خدمترسانی طبی و دسترسی اهالی به آن، بنیاد مؤسسه‌های نو از نوسازی مؤسسه‌های موجوده و با تجهیزات معاصر مجهز گردانیدن آنها ضرور می باشد. با این مقصد در ناحیه نورآباد دوام 2 سال اخیر در روند عملی شدن برنامه‌های صاحبی در شهرک دربند و دیگر جماعت‌های دهات یک قطار ساختمان انشاءات تندرستی انجام یافته برای فعالیت با نظام بیمارخانه و مرکزهای سلامتی ده‌ها نمود دستگاه و تجهیزات‌های طبی معاصر وارد کرده شده است تا سطح و صفت خدمترسانی به اهالی باز هم بهتر و خوبتر گردد. در مؤسسه تندرستی ناحیه نورآباد 214 کت موجود است که 110 کت به بیمارخانه مرکزی ناحیه نورآباد رسم می‌آید. در دوام سال‌های اخیر برای بهبود ساحه تندرستی ناحیه 2 عدد افتا-ماشین یاری تعجیلی با همه تجهیزات زمانوی، 1 رنگین رقمی، 2 عدد اولتراسادا با مردم پیشنهاد کرده شده است. از روی معلومات مسئولین ساحه دوام 2 سال اخیر مبلغ تجهیزات‌های طبی، دستگاه‌های نفسکشی صنعی، نصب رنگین معاصر، نقلیات یاری تعجیلی، میز و کرسی، رخت خواب و دیگر واسطه‌های ضروری در مجموع 10 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد که سالها باز طبیبان مؤسسه‌های تندرستی ناحیه نورآباد به چنین تجهیزات‌های زمانوی و دیگر شرایط‌های کاری نیاز داشتند. ساختمان وصل و نصب تجهیزات استانسیای کیسلارود در عرفه انجامیابی نیز قرار دارد. در شفت بیمارخانه مرکزی بینای داشانه تولدخانه ساخته به استفاده داده شده است. در این بینای زمانوی برای طبابت مادر و کودک تمام شرایط‌های ضروری مهیا می باشد تا آنها سلامتیشان را برقرار کنند. برای دوره زمستان گذرانی مؤسسه‌های تندرستی زیاده از 80 تن سوزشواری ذخیره شده. بیمارخانه مرکزی، بینای تولدخانه و مرکزهای سلامتی منطقوی اساساً طریق بوخانه با انگشت فعالیت کرده ایستاده است. در دایره نقشه چاره‌بینی‌ها بخشیده به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان، سال جاری از حساب مبلغ‌های مقامات محلی تعمیر و از نوسازی 5 بیمارخانه منطقوی طرحریزی شده است که با انجام کارهای پیش‌بینی شده سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی و شرایط کاری طبیبان باز هم بهتر و خوبتر می‌گردد. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، نورآباد اخبار. موضوع دیگر، آموزش و دانستن عمیق تاریخ پرافتخار خلق تاجیک توسط شاه اثر اکادمیک باباجان غفورов کتاب تاجیکان برای هر یک شخص خودآگاه و وطندوست حتمی می باشد. کتاب تاجیکان باباجان غفورov دوره‌های پیدایش تاریخی ملت تاجیک را پورا فرا گرفته نشان ابد زنده ملت باستانی و تمدن آفر است که برای نسل‌های امروز و آینده دلیل معتمد به شمار می‌رود. اعلان آزمون تاجیکان آینه تاریخ ملت که به افتخار 115 سالگی علامه باباجان غفورov سال جاری دایر خواهد گشت از تشبس‌های سریوقتی سرور دولت محترم امامعلی رحمان می باشد. گزارش عایشه ستار ادامه بخش این موضوع است. تاریخ پر افتخار ملت تاجیک، کارنمایی‌های شایسته نیاگانمان در طول تاریخ و نقش ملت کهن بنیاد و فرهنگسالار تاجیک در رشد تمدن انسانیت با دلیل‌های معتمد و با تکیه به سرچشمه‌های علمی و تاریخی در شاه اثر ماندگار و پرارزش اکادمیک باباجان غفورov تاجیکان انعکاس یافته است. اقدام و تشبس‌های معارف پرورانه و وطندوستانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در مثال تقدیم کتاب تاجیکان علامه باباجان غفورov از جانب
ҷомеаи мамлакат дастгирию пуштибонӣ ёфта, ҳамчун тадбири саривақтӣ ва муҳим дар роҳи арҷгузорӣ ба таърихи гузаштаи пурифтихори мардуми тоҷик арзёбӣ мегардад ва эълони озмуни тоҷикон оинаи таърихи миллат ки ба ифтихори 115-солагии аллома бобоҷон ғафуров соли 2023 доир хоҳад гашт низ аз ташаббусҳои роҳбарияти олии давлат мебошад. хеле хуб аст ки чанд соли охир ба роҳ андохтани чунин озмунҳо дар баланд гаштани савияи ҷаҳонбиниҳо ва рушди худшиносиҳои миллӣ хеле амиқан мусоидат кардааст. агар аз як ҷониб мутолиаи тоҷикони аллома бобоҷон ғафуров дар баландгаштани худшиносии миллии мо мусоидат намояд, аз ҷониби дигар имрӯз ҳар як тоҷик бори дигар мефаҳмад, дарк мекунад ки бо чӣ заҳматҳое, бо чӣ донишҳое, бо чӣ талошҳое чунин як асари бунёдӣ ба миён омадааст. озмун аз 4 давр иборат буда. аз моҳи феврал то моҳи декабри соли 2023 гузаронида мешавад. шоҳасари академик бобоҷон ғафуров тоҷикон на танҳо дар таърихнигории ватанӣ, балки дар миқёси кишварҳои хориҷӣ низ шӯҳрату шаҳомати беандозаро дорад. забони давлатӣ аз рукнҳои асосии давлатдории миллист ки дар пойдорӣ ва суботи миллӣ нақши муҳим дорад. бо ин мақсад дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо иштироки олимону муҳаққиқон ва донишҷӯён конференсия доир гардид. гузориш дар ин хусус. мо соҳибзабонон дар назди наслҳои фардо барои ҳифзи асолату покизагӣ ва шириниву шевоии он масъулият дорем ва онро бояд ҳамчун арзиши бебаҳои миллӣ постдориву нигаҳбонӣ кунем ва барои рушду тақвияти минбаъдаи он аз ҳамаи имконоти мавҷуда бо самар истифода барем, таъкид гардид дар конференсияи байналмилалии рушди забони адабии тоҷикӣ. ҳамчунин маърузатчиён иброз намуданд аз бузургтарин рукнҳои ташаккул, тараққиёт ва камолоти ҳар миллат ин забони уст. тавассути забон миллат метавон қадами устувор ва собитро дар шоҳроҳи худшиносӣ ва мондагориву ояндагӣ бигузорад. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ба рушду тараққии забони тоҷикӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, тадбирҳои зарурӣ дар ин самт роҳандозӣ мегардад. забони миллӣ оинаи пурҷилои таърих, ҷаҳони маънавӣ ва хираду маърифати ҳар як халқу миллат ба шумор меравад. гузашта аз ин дар фарҳангу тамаддуни халқу миллатҳо аз ҷумла мо тоҷикон забони модарӣ зербинои ҳуввияти миллӣ ва омили аслии ҳифзи он мебошад. забони модарии мо забони ширину шево ва шоиронаи тоҷикӣ ки донишу маърифати дар тӯли ҳазорсолаҳо андухтаи мардумро дар худ нигоҳ доштааст, гӯётарин далели ҳастӣ ва мақоми ҳаётбахши он дар сарнавишти таърихии миллати мо ба ҳисоб меравад. истиқлолияти давлатӣ имкон фароҳам овард ки миллати тоҷик ба мақоми баланди фарҳангӣ бирасад ва ин дастовард дар заминаи инкишофи забони миллӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ ба ҳисоб меравад. дар раванди ҷаҳонишавӣ, таҳдиду хатарҳои он ва бархурди тамаддунҳо ҳифзи забон ва фарҳанги миллӣ муҳим мебошад. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. истиқлолияти давлатӣ имкон фароҳам овард ки зани тоҷик дар тамоми самту зинаҳо фаъолият кунад, донишҳои худро татбиқ намояд, саҳми худро дар рушди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ гузорад. гузориши Дилнозаи Ҷамшед. дар кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши занону бонувон таҳти унвони паём роҳнамои занон ба фардои нек доир гардид. дар робита ба паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ таъкид гардид ки нишондодҳои он роҳнамои фаъолияти минбаъдаи ҳар яки моро дар роҳи расидан ба муваффақияту дастовардҳои азим баҳри рушди иқтисоди миллӣ муайян менамояд. ҳамчунин гуфта шуд ки зани тоҷик метавонад дар тамоми самту зинаҳо фаъолият кунад, донишҳои худро татбиқ намояд, саҳми худро дар рушди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ гузорад. ҳар як паёми ироагардидаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо занону бонувон як нерӯ, як қувва, як иродаи қавӣ баҳри самгузорӣ дар рушди иқтисоди миллӣ, ҷанбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат мебошад. занону бонувон минбаъд низ кӯшиш менамоянд ки дар рушди иқтисоди миллӣ, дар тарбияи фарзандони худогоҳу худшинос, ватанпарасту ватандӯст ва дар ҳифозати марзу бум ҳиссаи назарраси худро гузоранд. дар ҳамоиш иштирокдорон андешаҳои худро бобати дастгирии ёфтани мавқеи иҷтимоии занону бонувон иброз намуда зикр доштанд ки онҳо дар эъмори давлатдории миллӣ ва фардои дурахшони ватани азиз минбаъд низ нақш ва саҳми боризи худро мегузоранд.
идомаи ахбор. айни замон дар ноҳияи шаҳри Туз қариб 2000 гектар боғи ҳосилдеҳ мавҷуд буда, аҳли заҳмат ба хотири рушди соҳа ва ба даст овардани ҳосили дилхоҳ фаъолиятро тибқи тавсеяи олимони соҳа ба роҳ мондаанд. гузориши хабарнигорони мо. айни замон ба хотири аз сармои нигоҳ доштани дарахтони бозҳамар дар ҳама боғоти ноҳияи шаҳри Туз тадбире ки мутахассисон пешниҳод менамоянд роҳандозӣ мегардад. тавсия додем дehxonaye ки байни дарахтҳо, байни тогзорҳо имрӯз мо бояд дудмонӣ кунем то ин ки дарахтҳои боғҳои моя сармо назанад. дар ноҳияи шаҳрту зиёда аз 2000 гектар боғҳои ҳосилдиҳанда ҳастанд ва зиёда аз 240 гектар тогзор аст. боғпарварон ёдрас мешаванд ки солҳои қаблӣ маҳз истифода аз усули зайл онҳоро муяссар гашта буд ки аз қитъоте ки ин тадбир ба роҳ монда шуда буд ҳосили хуб ба даст биёранд. дар сектори хусусӣ бошад, аҳли хонавор низ пушти ин омил дарахтон ва шоху панҷаҳои онҳоро аз сармо наҷот медиҳанд. дар ноҳия истисно аз олами наботот ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳ ба олами ҳайвонот аз мадди назар дур намемонад. кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия дар нуқоте ки паррандагону дигар ҳайвонҳои хоси ҷангал пай туғма ба ҳар канори он мераванд, коҳуддон пошида ин ҷузъи табиатро дар ҳоли хеш намегузоранд. имрӯз кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия барои гузарондани чорабиҳои биотехникӣ барои ҳайвону паррандаҳои даштие ки дар ин фасли зимистон, дар ин рӯзҳои сарди зимистон ки мисол хӯрока ёфтани хӯрока душворӣ мекашанд, ана як 200 килограмм гандум ва 500 кило хушок ҷамъ оварда барои ҳамин рӯз дар минаи ҳамин ҷангалҳо рехта истем барои ҳайвону паррандаҳои даштӣ. дар доираи омодагиҳо ба ин фасл қисмати рӯстоинишини ноҳия захираи ему хушокро аз буд беш анҷом карда бе мушкили чораҳоро аз ин фасл солиму фарбеҳ хоҳам баровард. имрӯз дием ки ҳам меҳнаткашон, ҳам чорвадорони ноҳияи шаҳртуз аз рӯи нақшае ки 53630 тонна мо бояд хошоки дурушро ҳар намуди хошокҳоро захира мекардем. аллакай мардуми мо зиёда аз 91000 тонна хошоки ҳам дурушту ҳам хошоки гем ки ана беда аллакай чиёи худашонро таъмин кардааст ки ин зиёда аз 171% нақшаро ташкил медиҳад. дар мавсими сардӣ бо мақсади ҳифзи ҳайвоноту паррандаҳо ва таъмини онҳо бо ғизо, кормандони хоҷагии ҷангали вилояти Хатлон корҳои биотехникиро амалӣ намуданд. исмоили соҳибназар гузориш медиҳад. тибқи хулосаи олимони соҳа, ҳифзи ҳайвоноту паррандагони нодир дар оянда ба афзоиши саршумор мусоидат мекунад. дар бисёр маврид бориши барф ва сардии фасли зимистон дар баландкӯҳу доманатеппаҳо ба талаф ёфтани паррандагон ва ҳайвоноти нодир сабаб мегардад. бо ин мақсад ҷиҳати бо хӯрока таъмин кардани паррандагон ва ҳайвоноти ваҳшӣ ҳамасола дар рӯзҳои сарди фасли зимистон аз ҷониби бахшҳои ҳифзи муҳити зист ва хоҷагиҳои ҷангал дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон корҳои биотехникӣ анҷом дода мешавад. дар ҳамин замина мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи ҷайҳун дар мавзеъҳои ҷангалзори ҳудуди ноҳия ки макони асосии гаштугузори ҳайвоноту паррандагони нодир ба ҳисоб меравад, ба миқдори муайян хошок ва ғалладонагӣ гузоштанд. ба гуфтаи онҳо, омодагӣ ба ин давра ва гузаронидани корҳои биотехникӣ ҳамасола дар чунин рӯзҳои сарду боришоти фасли зимистон яке аз самтҳои асосии фаъолияти кормандон маҳсуб меёбад. зеро амалӣ намудани тадбири мазкур барои ҳифзи ҳайвоноту паррандагони нодир муҳиму саривақтӣ арзёбӣ гардида, каме ҳам бошад барои дарёфти хӯрокаи онҳо мусоидат менамояд. аз ҷониби дигар ин иқдоми натиҷабахш миёни сокинон тарғиб гардида, ҳамагонро барои ҳифзу нигаҳдории олами бойи набототу ҳайвоноти табиати зебои диёр даъват менамояд. ба ҳамин тартиб кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ низ бо истифода аз маводи захирагардида корҳои биотехникӣ анҷом дода, саҳми худро барои ҳифзу нигаҳдории ҳайвоноту паррандагони нодир мегузоранд. дар ин рӯз онҳо дар дашту саҳро ва дигар мавзеъҳои муайяни паррандагони нодир донагиҳо гузоштанд.
ба гуфтаи масъулин вобаста ба он ки дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ хоҷагиҳои моҳипарварӣ зиёд аст, аз ин лиҳоз дар атрофи кӯлҳо паррандагони зиёди муқимӣ хеле зиёд мебошад ки дар чунин рӯзҳои сарду барфпӯш будани рӯи замин дарёфти хӯрока барояшон мушкил мегардад. минбаъд низ вобаста ба вазъи ҳаво дар ноҳия гузаронидани корҳои биотехникӣ дар назар дошта шудааст. тадбири мазкур аз ҷониби мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи вахш низ дар ҳамкорӣ бо кормандони ҷамоати деҳоти машъал гузаронида шуд. қобили зикр аст ки ҷумҳурии тоҷикистон дорои табиати бой буда, шароити мусоидаш аз ҷумла кӯҳу ҷангалзор ва дарёву дигар мавзеъҳои олами вуҳуши он макони зисти доимии ҳайвоноту паррандагони нодир интихоб гардидааст. дар ин баробар рӯзҳои сарду боришоти фасли зимистон дар кӯҳу доманатепа ва водиҳо то андозае барои дарёфти хӯрокаи ҳайвоноту паррандагон мушкилӣ пеш меорад. аз ин лиҳоз бо мақсади ҳифзу нигаҳдории ин дороиҳои табиати зебои диёр ҳамасола дар чунин вазъи ҳаво кормандони ниҳоди марбута дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон тавассути роҳандозӣ намудани корҳои биотехникӣ барои таъмини ҳайвоноту паррандагони мавзеъҳои баландкӯҳ ва дигар минтақаҳои барфпӯш хӯрока мегузоранд. исмоили соҳибназар, искандари саид аз вилояти хатлон барои барномаи ахбор. давоми ҳафтаи гузашта дар маркази шаҳр ва деҳоти шаҳри турсунзода байни ҷавонон мусобиқаи варзиши оид ба волейбол гузаронида шуд ки доираи васеъи тамошобинону дӯстдорони ин намуди варзишро ба худ ҷалб кард. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри турсунзода кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар давраи таътили зимистонаи мактаббачагон ки феълан бо сабаби сард шудани ҳарорати ҳаво 2 маротиба тамдид ёфт бо машғулиятҳои гуногун сипарӣ гардад. бо ин мақсад ҷавонону наврасон ба мусобиқаҳои варзишӣ ва дигар чорабиниҳои оммавӣ ки ба ташаккули ҷаҳонбинӣ ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии онҳо мусоидат менамояд ҷалб шуданд. таи ҳафтаи гузашта дар маркази шаҳр ва деҳоти шаҳри турсунзода мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол байни ҷавонон гузаронида шуд ки доираи васеъи тамошобинони дӯстдорони ин намуди варзиширо ҷалб кард. рӯзҳои истироҳатӣ даври ниҳоии ин чорабинӣ дар ҳар як ҷамоати деҳот доир гашт ва ғолибон қадрдонӣ шуданд. бозии шоҳмод ва шашка ҳамчун яке аз мусобиқаҳои варзиши зеҳнӣ ки ба рушди тафаккури наврасон заминаи мусоид мегузорад дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот бо ҷалби наврасон гузаронида шуд. беҳтарин бозингарон муайян ва ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифтанд. дар ҷанбаъз ғолибон бо диплому ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гаштанд. бо тамдиди дубораи таътили зимистонаи хонандагони муассисаҳои таълимӣ то 20 январи соли ҷорӣ бинобар сабаби пеш омадани сардии обу ҳаво масъулин нақша доранд дигар намудҳои мусобиқаҳои варзишӣ ва зеҳниро ташкил намуда барои ба машғулиятҳои тарбиявӣ ҷалб намудани наврасону ҷавонон чораҳои амалӣ андешанд. варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ марҳила ба марҳила рушд ёфта нуфузу эътибори давлату миллатро дар арсаи байналмилалӣ варзишгарон баланд бардоштанд. дар шаҳри хуҷанд беш аз 600 нафар наврасону ҷавонон дар 30 толори варзишӣ ба намуди бокс машғул мебошанд. гузориши раҳматшоҳи обид аз шаҳри хуҷанд. дар шаҳри хуҷанд беш аз 600 нафар кӯдакону наврасон дар намуди бокс тамрин мекунанд. ҳадафи асосии мураббиён ин ҷалби онҳо ба варзиш пеш аз ҳама дар рӯяи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани наврасону ҷавонон мебошад. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар шаҳри хуҷанд дар қатори дигар намудҳои варзиш намуди бокс низ рушд меёбад. дар маҷмӯаи варзишӣ муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 3 шаҳри хуҷанд наздики 40 нафар кӯдакону наврасон дар ин намуди варзиш шуғл меварзанд. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои рушд ва омовияти варзиш таҳкими тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад ва мураббиён ва мутасаддиёни соҳаро водор месозад ки бо шавқу ҳавас фаъолият намуда кӯдакону наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб намоянд ва аз байни онҳо варзишгарони пуртаҷрибаро муайян намуда ба мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ сафарбар намоянд то ки минбаъд парчами кишвари азизамонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоранд ва наврасону ҷавонони ватандӯсту ҷасуру нотарс ба воя расида оянда ба халқу ватан хизмати шоиста намоянд. фирӯз умаров 3 сол боз дар ин толор машқ мекунад ва дар тӯли ин солҳо нозикҳои боксро хуб омӯхта дар мусобиқаҳои шаҳрӣ иштирок намуда сазовори натиҷаҳои ифтихорӣ гардидааст. минбаъд малакаву маҳорати худро дар мусобиқаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ нишон медиҳад. дар баробари фирӯз умаров дар ин толор боз даҳҳо нафар кӯдакону наврасони варзишдӯст тамрин мекунанд ки мураббӣ абдурасул тухтабоев дар оянда аз онҳо умеди калон дорад.
аз тарафи масъулини мактаби варзиши рақами 3 бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва мақомоти ирояи ҳукумати давлатии шаҳри хуҷанд мунтазам варзишгарони фаъол қадрдонӣ карда мешаванд то ки онҳо ҳавасманд гардида ба машқу тамрин боз ҳам таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд ва минбаъд ҳамчун варзишгарони касбӣ ба воя расида кишвари азизамонро дар арсаи байналмилалӣ маъруфӣ намоянд. بیننده‌های گرامی، چنین بودن خبر و گزارش‌هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظور شما نمودیم. برایتان بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا داریم.